خب аллакай маълум аст ки сарояндаe ки дар ҳақиқат корро медонад, кору пайкори чиндани пахтаро медонад ки тақрибан як 10 сол таҷрибаи кор дорад оиди пахта чидан. Ин нафар Умарҷон Қобилов ҳастанд ки аллакай дар сафи пеш ҳастанд аз ҳама. Салому алайкум. Хуб анакун барои чи аз ҳама пеш омадед ҷон ки на чиндед дигар ман бисёр завқи калон дорам ба пахти чини худам. барои ҳамин тезтар кӯш мекунед ки охир барасед. Ман вақте ки як кор ба авора мешавам, нерваҳои ман ором мешавад. Ҳамин чизои корҳое кунам, агар нерва ором мешавад, асабам ором мешавад, худи ман хушҳол ҳисоб мекунам. Хуб хелам беҳтар наст ай линги ман пур шудагӣ ташти. Не оли пур нест, лекин оли пур нест. Таманно мекунем ки пур шавад. Иншоалло баъдан ҳангоме ки пур шуд ҳатман шуморо маблағ низ интизор аст. не пул гуфта омадем ку. Беҳтар. Саломат бошед, ташаккури зиёд мегӯям. Дӯстони азиз, рафтем ба дигар сарояндагон.